ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, ҳозир дар бозори Корвон амхер аз продажаи калон рафта истодай дар тарафи пажарка якум дарвоза. Ино дӯстони азиз, рости гап вақте ки ямихе ягон дукон ки маҳкам бошад, баъд омада дар берун распродажа мекунанд пеши ҳамун дуконда. барои вай ҷои аниқ надоранд. аз анами сабаб ҳамин қадар гуфта метавонам суроғашона ки тарафи пажарка якум дарвозадан. ира бинед чихар шлёбкои хушрӯ ҳамашон 50 сомонӣ распродажа шидагиай беҳад бисёр ҳар хела фасон ҳамаи ҳамино 50 сомон мавсимӣ ҳамашон. бинед ино доставка надоранд. дӯстони азиз, ина касе ки мехоҳад омада метавонед дар ҳамин пажарка биёед якум дарвоза. ина мехер аз продажоҳора пайдо карда метавонед дар бозори Корвон. чихо хушрӯкан шлӯбкошон. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. муроҷиати имрӯзаи ман танҳо ва танҳо барои занҳост. апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, модарҳои азиз, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед. имрӯз бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ширкати Фаберлик беҳтарин ширкат аст. 25 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. барои ба кор даромадан дар ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан, дар командаи мо кор кардан мехоҳед, донистани забони русӣ лозим нест. паспорти российский мепурсед, лозим нест. стажи корӣ мепурсед, лозим нест. танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки бо интернет пайваст шуда бошад. агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар болои экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занед. ҳама нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам. яъне мисол маслиҳат мекунем. агар ки шумо розӣ ки шудед, якҷоя иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. ва духтарон ногуфта намонад, шитобе дер накунед. анамин каталоги 19 аз 19 декабр сар шуд то 8 январ. ширкати Фаберлик барои мо анамихел тӯҳфаи зебо мондааст, яъне тӯҳфаи гаронбаҳо, яъне каструл ки дар ҳама оила, дар ҳар як хонадони мо лозим ва зарур аст, дар кор аст. шумо мехоҳем бизнеси худро сар кардан, марҳамат худи ҳозир нависен, соҳиби анамихел тӯҳфаҳои хуб гарден. саршави кори шумо, яъне оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба ҳама қуллуҳои баланди Фаберлик мерасен. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. ина инош бо фасон мехдорако ҳама рай шастай, ранг шастай. ина барои занҳо, ана ин намудош нағз. хулас интихобшон хеле зиёдай. ҳама фасонош ҳастай. ҳамаш бори навай распродажа кардаги ҳастанд. метавонед омада харидорӣ кунед. чӣ хеле гуфтум интихобшон бисёрай. ҳамаям чизе ки шумо мехоҳед харидорӣ кардан 50 сомон. набинед намакасимкои сафедак омадай. ҳамаи ҳамин як нарх. хулас тамошобинони азиз, кадомеш дар кор шед, тарафи анами пажарка биёед, якум дарвоза анами намуд пояфзолора пайдо карда метавонем. боқи саломат бошед. хайр.